салом алейкум ба тамоми подписчикои канали Ибодулло Азизов. бачаҳо, ҳами мошина барои подписчикҳо мондагем. хостем ки як розыгриши бе пул, бе лотаре, бе билет, бе ягончи мехоҳем ки ҳами подписчикҳо соҳиби ҳами мошин шаванд. кадоме подписатсия мекунад дар канали Ибодулло Азизов, ҳами типа розыгриш мешавад, насиб боша. соҳиби ҳами мошин рӯзи 2 феврал маълум мекунем. 2 феврал, рӯзи 2 феврал соати 5 бега ҳами бозимон сар мешавад, насиб боша. соҳиби ҳами мошин мақсад ки маълум мешавад. мошин Вектра соли бароришаш 1993, документош 9 моҳи дига дорад. 100% ягон камбутӣ надорад мошин, 100%. мақсад ки чиста адуши барои подписчикоя. ҳозир ман айберу нишон метум мошина дурун бероша полни 100% нишонтон метум мебинед. бе пул, бе ягон чи, фақат худут ҳозир метавонед ҳамин ҷоя подписатсия кунед, лайкамони, комментария тамом яга айдаст худут. ягон мақсад бигем пулспорӣ, ягон билетхарӣ надорӣ, фақат подписатсия мекунӣ. худут ҳамин қад расход мешава. мақсад подписатсия мекунӣ, лайк мемонӣ, комментария менависӣ, тамом, дига ягон чи нест. рӯзи 2 феврал соати 5 бега прямой эфир мешавад, насиб боша. соҳиби ҳамин мошин маълум мешавад. я берун мебинем, нигоҳ мекунем мошина, берунуша нигоҳ мекунем, дурун берунуша ҳозир ман нишонтон метум, бохтон мебинед. мошин бачаҳо, соҳиби мошин рӯзи 2 феврал бо мегӯ соати 5 бега прямой эфир мешавад. мошина фақат подписчико мебурамаш. ягон чи айдасти худут бо мегӯ пул расход намекунед, ягон билет намегиред, фақат подписатсия мекунед, лайк мемонед. мошина бинед 100%. дурун берун тоза тай мошин ягон камбутӣ надорад. документош 9 моҳи дига. боқӣ дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбонтон. ҳатман подписатсия ҳозир ҳаминҷа лайка подписатсия кунед, соҳиби ҳамин мошин шед. ҳаматон ба худо.